президенти кишвари мо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо як роҳбари давлат, балки имрӯз як сиёсатмадори байналмилалӣ муаррифӣ гардиданд ва имрӯз нуфузи кишвари мо, нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ аллакай муайян аст ва мавқеи махсуси худро дорад ва ки ин аллакай якчанд ташаббусҳое ки мо аз тарафи пешвои муаззами миллат кишвари Тоҷикистон пешниҳод гардид аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид якдилона қабул гардидааст ва қатномаи ташаббуси охироне ки яъне қабули қатномаи Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид яъне 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда боз як бор дигар кишвари моро ҳамчун кишвари ташаббускор, сулҳхоҳ ва мавқеи махсусе ки дар арсаи байналмилал дорад нишон дод. Ва мо бояд омӯзгорон, зиёиён мазмун ва моҳияти чунин қатномаро ба тамоми қишрҳои ҷомеа фаҳмонем ва бояд фаҳмонем ва тамоми қишрҳои ҷомеа, ҷомеаи шаҳрвандӣ ин қатномаро ҳамчун асоси пойдории сулҳ, асоси фарҳанги сулҳ қабул намоянд ва ба хотири нигоҳ доштани ваҳдати миллӣ, истиқлолият, пешрафт, субот мо бояд кӯшиш ба харҷ диҳем ва ҳамчун ин заминаҳои асосие ки барои нигоҳ доштани ваҳдат, истиқлолият ба мо зарур аст, наслҳои оянда, наслҳои ҷавон хосатан донишҷӯён, омӯзгорони ҷавон бояд пост доранд, нигоҳ доранд ва бовари мо ҳаст ки дар гирди сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якҷоя шуда сулҳу суботе ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст барои арсаи ҷаҳонӣ нишон диҳем. Имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи таҷлили яке аз идҳои бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ қарор дорад. Мо бояд дар хотир дошта бошем ки дар 35 соли истиқлолият ҷумҳурии Тоҷикистон ба як давлати рушду равнақёфта мубаддал гаштааст. Ин ҳама пеш аз ҳама аз хизматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ва мавқеи президенти кишвари мо пешвои миллат дар ҷорӣ намудани яъне дар ин истиқлоли давлатӣ ва ба ин рӯзҳои сулҳ, ба ин рӯзҳои рушду равнақе ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дорад бисёр муҳим аст ва мо бояд дар доираи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боз бори дигар он сулҳе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст, он сулҳу субот, рушду равнақе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст ба садсолаҳои дигар, ҳазорсолаҳои дигар онро нигаҳ дорем ва бояд кӯшиш намоем ки ин истиқлолияти мо, ваҳдати мо бояд ҳазорсолаҳо пойдор бошад ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба як кишваре ки имрӯз тамоми арсаи ҷаҳон онро мешиносад, ба кишвари сулҳпарвар, сулҳбиёранда, рушду равнақ ёфта истода табдил ёфта ба хотири наслҳои оянда онро мо ҳамчун як гавҳари чашм нигоҳ дорем.